Ассалому алейкум, тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали дархости шумо. Дар видеои имрӯза ҳаёти ҳақиқии блогер, гитарист ва сарояндаи машҳури тоҷик, ки дар муддати кӯтоҳ дар дили мардум ҷо шуд ва бисёри атон ӯро бо номи ҳаматарафа лайф мешиносед ва аз тамошои навоҳои ӯ ҳаловат мебаред, маълумот ҷамъоварӣ намудем. Барои пешрафти кори мо дар канал обуна шавед ва дар видео лайк монед. Навори навбатиро дар бораи ки омода намоем, ҳатман дар коментария нависед. Оё медонед ки вазни зиёдатӣ сабабгори бисёре аз бемориҳо мешавад? Агар шумо мехоҳед ки дар муддати 30 то 40 рӯз вазни худро сабук кунед, шарбати биёб солимӣ ихтироъ кардагием ки агар вазни зиёдатӣ шуморо азоб медиҳад ва зуд хаста мешавед, пас доруҳои табиии мо аз ҳоҷи Муҳаммад Расули Иброҳимзода барои харобшавӣ ва саломатии шумо. Рақамҳои мо дар болои экран. Даставкаи доруҳо ба тамоми гӯшаву канори Тоҷикистон. Асоев Фатиддин, 27 июли соли 1999 дар деҳаи Гулистони ноҳияи Қубудиён дар оилаи санъаткор ба дунё омадааст. Яъне айни ҳол Фатиддин 24 сола мебошад. Ӯ аз кӯдакӣ дар дилаш завқи сурудхонӣ дошт ва кам-кам суруд ҳам мехондааст. Фатиддин бисёр бачаи шӯх аст. Агар наворҳои ӯро тамошо карда бошед, албатта хуб медонед. Фатиддин баъди хатми мактаб ба шаҳрҳои Россия, яъне Москва, Питер, Краснодар, Волгоград сафар кардааст. Федияи гитарист пеш аз блогер шуданаш ҳам суруд мехонд, аммо бе гитара. Аз вақти блогер шуданаш аниқтараш 3 сол пеш сурудхониро бо гитара оғоз намуд. Ӯ устод надорад ва гитарнавозиро худаш омӯхт ва ин кори дӯстдоштаи ӯ гардид. Аз оила ягон нафар ба касби интихоб намудаи ӯ зид нестанд. Баръакс, бародараш ҳамеша дар паҳлӯи ӯ ҳаст. Фатиддин бо маслиҳати бародараш Қадриддин соли 2020 дар YouTube канали худро кушод ва фаъолияти худро идома дода дар як муддати кӯтоҳ хеле машҳур шуду мухлисони зиёде пайдо намуд ва айни ҳол дар YouTube канали худ зиёда аз 723,000 обуначӣ дорад. Дар Instagram бошад зиёда аз 187,000. Силкаи сайтҳои ӯро дар поёни видео мегузорам ва касоне лозим бошад дар омада аз навигариҳои ӯ хабардор шавад. Фатиддин бисёртар сурудҳои тоҷикӣ ва русӣ месарояд, аз ҳамин сабаб ӯ мухлисони зиёде аз Русия дорад. Вай бисёртар аз чатрулетка навор мегирад ва баъзан вақт суруд ё клипи ҷолиберо ҳам тайёр мекунад, ки хело ҳам машҳуранд. Ба монанди суруди Мадина, ки баъди хонданаш зуд машҳур шуд. Дигар сурудҳои машҳури Фатиддин инҳо мебошанд: Миллионер, Мезебаш, Суруди модар ва айни ҳол охирин суруди ӯ ин суруди Келини очам буд. Айни ҳол Фатиддин дар соли 2023 клипи навашро бо номи Дуди сигор омода намуда истодааст, ки ба наздикӣ ҳатман пешкаши мухлисонаш мегардад. Инак навори мо ҳам ба анҷом расид. Ин буд маълумоти ҷамъ намудаи мо. Обуна шуданро фаромӯш насозед, то навори навбатӣ. Хайр. Оё медонед ки вазни зиёдатӣ сабабгори бисёре аз бемориҳо мешавад? Агар шумо мехоҳед ки дар муддати 30 то 40 рӯз вазни худро сабук кунед, шарбати биёб солимӣ ихтироъ кардагием ки агар вазни зиёдатӣ шуморо азоб медиҳад ва зуд хаста мешавед, пас доруҳои табиии мо аз ҳоҷи Муҳаммад Расули Иброҳимзода барои харобшавӣ ва саломатии шумо. Рақамҳои мо дар болои экран. Даставкаи доруҳо ба тамоми гӯшаву канори Тоҷикистон.